اقتصادی، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо фахриддини муҳаммад юсуф ва мадина назарзода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. об кафили зиндагии инсон, рушд ва суботи сайёра. Тоҷикистон ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ доир ба масоили обу иқлим. ҳадафҳо нишонрасанд. روغون غلبه اراده نوری فردای ملت با آب وحش نوری زندگی می آفریم. ҳар як иқдоми мо пулест ба сӯи тараққӣ. корҳои созандагӣ дар кишвар дар ҳоли авҷ аст. کشاورزی، کفالت امنیت اوزوقواری و زندگی آباد، وسعت پرورش میوه‌های سیتروسی در ختلان. намирад ҳар он кас ки номаш бубахшад ба гуфтору кор. тақдими китоби шоҳнома ба ҳар як оилаи кишвар. اشتراک ورزشکاران تاجیک در مسابقات سطح جهانی، صحیفه نو در سمت ورزش. شرح این و دیگر خبرها در نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. қарори раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи сеюми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум. мутобиқи моддаи 52 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 24 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосияи сеюми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум 1 октябри соли 2025 соати 10 дар шаҳри душанбе даъват карда шавад. шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки дар иҷлосияи сеюми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум баррасии қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таҳсилоти миёнаи касбӣ, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси гумруки ҷумҳурии тоҷикистон, қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хоҷагии деҳқонӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маориф ва дигар қонунҳои қабул намудаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар назар дошта шудааст. ҷумҳурии тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон чун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ ва таъсиргузор дар танзими равандҳои сиёсии минтақа шинохта шуд. тоҷикистон бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар арсаи ҷаҳон қадамҳои устувор гузошта бо пешбурди сиёсати мантиқӣ ва пешниҳодҳои созанда мавқеи худро таҳким мебахшад. фахриддини муҳаммад юсуф мавзӯъро шарҳ медиҳад. кишвари пешоҳангу ташаббускор дар ҳалли мушкилоти глобалӣ. ҷумҳурии тоҷикистон баробари ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ иқдомҳои муассиреро дар самти бартарафсозии мушкилоти иқтисодии иҷтимоӣ дар сатҳи на танҳо минтақа балки ҷаҳон бо тадбирҳои мушаххас амалӣ мекунад. нақши кишвари мо дар арсаи ҷаҳонӣ ба сифати кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили марбут ба ҳаёти ҷомеаи башарӣ марҳила ба марҳила мустаҳкам мегардад. 5 ташаббус ва қадами устувор дар самти ҳалли мушкилоти марбут ба обу иқлим. ташаббусҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз соли 2003 оид ба эълон гардидани соли оби тоза ва мин баъд солҳои 2005-2015 10-солаи байналмилалии об барои ҳаёт ва солҳои 2018-2028 ки дар айни замон идома дорад 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор ва соли 2025 эълон намудани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ҷумлаи иқдомҳои сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб мераванд.
ҷумҳурии тоҷикистон бо сиёсати хиратмандонаву талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти тақвияти масъалаҳои меҳварии сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба об ва иқлим пешниҳодҳои арзишманд намуда мавқеи худро дар арсаи ҷаҳон бо ҷонибдории ҳадафҳо баҳри саодати инсоният таҳким мебахшад. бо чунин аҳдоф ташаббусҳои зиёди ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи обу экология ва иқлим ки ба созмони милали муттаҳид пешниҳод шуданд ҳамеша ҷонибдории дастшамона пайдо намуда давлати моро бо пешоҳангӣ чун сарзамини ташаббусҳо муаррифӣ кард. ташаббусҳои ҷаноби олӣ доир ба масъалаҳои тағйирёбии глобалии иқлим, энергетика ва пиряхҳо, яхшиносӣ ва дигар ташаббусҳои ҷаноби олӣ ҷаҳониёнро аз خوابی غفلت بدور نمود. یعنی جهان امامعلی رحمان رو همچون تشبسکار حقیقی حل و فصل مسئله های گلوبالی آب، پیریخ‌ها، تغییرات گلوبالی اقلیم، انرژتیکا و دیگر مسائل ذخیره‌های طبیعی اعتراف کرده است. آن را همطرفه اعتماد و احترام می‌نمایند. дар марҳилаи кунунӣ дар олам ҷумҳурии тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб кишвари таъсиргузор дар танзими равандҳои марбут ба башарият шинохта мешавад. дар заминаи қабули қатномаҳо ки вобаста ба ҳадафҳои глобалии беҳдошт дар соҳаи обу иқлим роҳандозӣ шуданд бо мақсади ҳалли мушкилоти марбут чорабиниҳо ва ҳамоишҳои сатҳи баланд доир шуда роҳбарони ҳукуматҳо, намояндагони воломақоми созмонҳои минтақавию байналмилалӣ, пажӯҳишгоҳҳо бо таклифу пешниҳодҳо оид ба роҳҳои ҳалли равандҳо нақшаҳои мукаммали амалро пеш мегиранд. имрӯз ҳалли мушкилоти глобалӣ хоса раванди тағйирёбии иқлим ва пешгирии ҷараёни обшавии пиряхҳо бори дигар бо пешоҳангии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди таҳлилу баррасии умум қарор гирифта ва таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон равона мегардад. бо чунин услуб ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббусу ибтикороти бузург ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷаҳону минтақа аз ҷумла дар масъалаҳои марбут ба обу иқлим ва экология барои саодати башарият талош менамояд ки чунин ҳадаф тоҷикистонро яке аз давлатҳои пешсаф дар миқёси ҷаҳон муаррифӣ менамояд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд аз ҳисоби грантҳои президентӣ занон бо ташкили марказҳои ҳунармандӣ, хизматрасонӣ, сайёҳӣ, табобатӣ ва дигар соҳаҳо ҷойҳои кори таъсис дода маҳсулот истеҳсол менамоянд. гузориши дар ин хусус. гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии муовини сарвазири кишвар Дилраво Мансурӣ, роҳбарияту намояндагони кумитаи кор бо занон ва оилӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баҳри аз наздик шинос шудан ба фаъолияти занон, ҳалли мушкилот, тақвияти кор ва роҳ мондани таҷрибаи занони фаъолу ҳунарманд дар минтақаҳои дурдаст дар шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон ва ноҳияи Ашт ба кору фаъолияти занон шинос ва ҷиҳати ривоҷи кор дар минбаъда тавсияҳо доданд. бо супориши роҳбари давлат, мақомоти маҳаллӣ низ ҷиҳати пешбурди фаъолияти занон ҳар сол маблағҳои зарурӣ ҷудо менамоянд ки ин таҷриба самара медиҳад. дар маркази истеҳсолию ҳунармандӣ ба номи Зулфия Баҳридинова воқеъ дар шаҳри Хуҷанд имрӯз на танҳо матоъҳои миллӣ атласу адрас омода менамоянд, инчунин ҳамчун маркази ҳунаромӯзӣ ба духтарон хизмат мерасонад. дар давраи омӯзишӣ бонувони маҳалла ҷавондухтарон аз ришта то омода кардани матоъро меомӯзанд. бояд гуфт ки маркази мазкур аз ҳисоби имтиёзҳои давлатӣ фаъолият карда дар соҳибкасб намудани занону духтарон нақши муассир дорад. дар шаҳри Бӯстон бошад ташкилоти ҷамъиятии Шоҳсанам амал мекунад ки ҷавонону калонсолони маъюбият дошта дар ин макон ҳунар омӯхта кори хешро пеш мебаранд. алҳол дар ин макони ҳунаромӯзӣ 20 нафар ҳунармандон, омӯзгорон ва 60 нафар шогирдон аъзои ташкилоти ҷамъиятӣ дар самти ҳунаромӯзӣ, истеҳсоли маҳсулот ва ба роҳ мондани кори ҳунармандӣ омӯзиш дода мусоидат менамоянд. таъкид гардид ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати мамлакат тамоми тадбирҳоро роҳандозиву амалӣ намуд ки мақом ва ҷойгоҳи иҷтимоии занону бонувонро дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва пешрафти давлат баланд бардорад. маҳз ҳамин дастгириҳо аст ки маркази хизматрасонии Далир воқеъ дар шаҳри Бӯстон аз ҷониби соҳибкорзани маҳаллӣ ташкил ёфта ҷиҳати омодасозӣ, тарғиби ҳунар, тайёр кардани таому хӯришҳо, нонҳои тоҷикӣ ба мизоҷон хизмат мерасонад. дар ноҳияи Ашт соҳибкор Истамои Мадалиева соли 2022 баҳри фарогирии кӯдакон ба муассисаи томактабӣ кӯдакистони хусусӣ бо фарогирии 180 нафар ба таълиму тарбия сохта ба истифода додааст ки барои сокинон тарбияи фарзандон, омодасозӣ ба зинии мактабӣ фарзандони сокинони шаҳраки Шайдон имконияти мусоид фароҳам овард. бо ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳоло дар мавзеи аксикони ноҳияи Ашт бунёди маркази табобату муолиҷа ва хизматрасониро ба роҳ мондааст. бино аз 3 ошёна бо хизматрасонӣ ва қабули то 120 нафар мизоҷон пешбинӣ шудааст ки оянда бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтан
табобат бо таҷҳизоти нави муолиҷавӣ барои сокинони кишвар ва сайёҳони хориҷӣ имконияти хуб фароҳам оварда мешавад. роҳбарият ва намояндагони кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар ноҳияи Ашт ба фаъолияти занон, корҳои ҳунармандӣ шинос шуда, дар толори кохи фарҳанги ба номи Маҳмудҷон Воҳидови ноҳияи Ашт бо сокинон, фаъолон, занону ҷавонон мулоқот намуданд. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳнати занону духтаронро қадр намуда барои таҳсил, кор дар соҳаҳо, пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ тамоми имконияту заминаҳоро фароҳам овардааст. ин ва дигар масъалаҳои таҳкими муносибат, таълиму тарбияи фарзандон, соҳибкасб намудани онҳо, пойдории оила, назару андешаҳо баён карда шуд. дар фарҷоми ҳамоиш фаъолон, ҷавонони ноҳияи Ашт доир ба имконият аз минек дар иҷрои нақшаҳо, назару андеша ва пешниҳоди хешро баён карданд. роғун арсаи номуси халқи тоҷик ва қаҳрамонии пешвои миллат. Дар доираи аксияи 400 рӯзи ташаббускорӣ иқдоми ҳизбиёни пойтахт барои таҷрили 35-солагии соҳибистиқлолӣ, намояндагони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз нерӯгоҳи барқи оби Роғун дидан намуда бо кору фаъолияти сохтмончиён ҷамъияти бузурги меҳнатии нерӯгоҳи барқи оби Роғун шинос шуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ки сарпарасти маънавии нерӯгоҳи барқи обии Роғун мебошад, дастгирии маънавиро аз заҳмати сохтмончиёни иншооти аср тақвият мебахшад. бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ, фаъолони ҳизб аз муассисаву идораҳои шаҳр, ҷавонони касбу кори гуногун ва намояндагони воситаҳои ахбори омма ба нерӯгоҳи барқи обии Роғун сафар намуда бо ҷараёни корҳо дар иншооти азими гидроэнергетикӣ аз наздик шинос шуданд. нахуст масъулони нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳайати меҳмононро бо минтақаҳои сохтумон шинос карда, аз саҳми беназири пешвои миллат дар оғоз ва ҷараёни сохтумони нерӯгоҳ, баста шудани маҷрои дарёи Вахш аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ифтитоҳи 2 агрегат бо иштироки сарвари давлат ёдовар шуданд. дида истодаем ки чӣ тавр дар ин ҷо мардум кор ва фаъолият карда истодааст. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, ин нерӯгоҳи бузург ба сохтмон рафта истодааст ки ин ояндаи Тоҷикистони мо мебошад. ҳамчунин аз заҳмати шабонарӯзии мутахассисону кормандони нерӯгоҳ, корнамоии онҳо ки беш аз 98%-ашро мутахассисони ватанӣ ташкил дода, аҳлонаю бо ҳам иншооти азими асрро бунёд менамоянд, нақл намуданд. корҳои сохтумонӣ дар ҳама минтақаҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун бомарон ва тибқи нақша ҷараён доранд. фарзандони миллати тоҷик бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва худшиносиву худогоҳӣ нерӯгоҳи барқи обии Роғунро месозанд. Роғун ба майдони шуҷоату ҷонисорӣ, мактаби худшиносиву камолот ва минбари баланди ифтихору пирӯзиҳои миллати тоҷик табдил ёфтааст. имрӯзҳо корҳо дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун тибқи нақша идома дошта, сохтумончиён бо масъулияти баланд пайи анҷоми он шабу рӯз заҳмат мекашанд. имрӯз дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун 18500 нафар муҳандисону мутахассисон ва сохтумончиён фаъолият доранд. ҷавонон бо эҳсоси баланди ватандӯстиву хештаншиносӣ саҳми хешро дар сохтмони анҳами бузурги аср гузошта истоданд. сохтмони нерӯгоҳи Роғун дар таҳкими расидан ба истиқлоли энергетикӣ замина мегузорад ва имрӯз кулли сохтмончиён бо як нерӯи баланди ватандӯстӣ ва эҳсоси меҳанпарастӣ ҷиҳати расидан ба анаҳамин истиқлоли энергетикӣ саҳми хешро гузошта истоданд. доир ба ҳар як минтақаи сохтумон маълумоти муфассал ба меҳмонон пешниҳод мешуду, ҳайати васеи ҳизбиён ба саволҳои сершумори худ посухҳои мушаххас мегирифтанд. бисёр хурсанд шудем ки дар ин ҷо кор бениҳоят дар сатҳи баланд рафта истодааст. барои хушбахтии зиндагии сарсабзии мардуми тоҷик аст. дар идома аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба 2000 нафар сохтумончии нерӯгоҳ дастархон ороста шуд.
سپس با اشتراک دایره وسیع کارمندان و ساختمانچیان نیروگاه برق آبی راغون و هیئت مهمانان همایشی با شکوه فرهنگی برگزار گردید. برآمد کنندگان از سهم ارزنده هر یک ساختمانچی نیروگاه برق آبی راغون که امروزها با مسئولیت بلند زحمت میکشند یادآور شده ابراز داشتند که با بنیاد این نیروگاه بزرگ رشد ساحه‌های مختلف اقتصادیات از جمله فعالیت با نظام کارخانه‌های صنعتی باز هم بهتر گردیده جایهای نوی کاری تأسیس می‌یابند. سپس در وضعیت تنتنوی شماری از ساختمانچیان فعال نیروگاه برق آبی راغون با افتخارنامه حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان قدردانی شدند. در ادامه هنرمندان با پیشنهاد سرود و ترانه‌های جذاب و دلنشین فضای استراحت و تنتنوی کامل را به حاضرین ساختمانچیان انشاءات عصر نیروگاه برق آبی راغون تامین نمودند. ساختمانچیان در وقت معین شده برای استراحت زیر صوت و نوای صنعتکاران در فضای صلح و ثبات کامل وطن مقدس تاجیکستان آباد و آزاد خوشی و خرسندی می‌نمودند. شاهد جریان کارهای ساختمانی در این انشاءات عصر گشتن به هر یک بیننده تأثیراتی بی‌پایان می‌بخشد. ساختمان نیروگاه برق آبی راغون با ذکاوت، اراده متین و استوار، راهبری، هدایت‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و کوشش و زحمت خلق سازنده تاجیک انجام خواهد یافت. محض با تشبث پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان ساختمان این نیروگاه باز هم قوت گرفت و روز به روز ساعت به ساعت این نیروگاه به انجام رسانده می شود و ما خرسند از آن هستیم که آینده تاجیکستان درخشان است و در برابر به استفاده دادن اگریگات های پای در پای نیروگاه کارخانه های بزرگ، کارخانه های صنعتی در سراسر کشور بنیاد می‌گردند. راغون را غرور و ننگ و ناموس بنیاد می‌کند. غرور و ننگ و ناموس پیشوای محبوب ملت و خلق تاجیک. چه روزی فرح بخش است آن روز که نیروگاه برق آبی راغون با پورگی به کار می‌دراید و آن روز نزدیک است. با مقصد کاهش دادن تلفات، پیشگیری قاعده ویرانکنی‌ها و ثمرانک و عاقلانه استفاده برای نیروی برق طبق اجرای نقشه چاره‌بینی‌های معین با اشتراک گروه کاری نمایندگان ریاست اجنسی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه کلوب و دیگر مسئولان ساحه این نوبت در شهر کلوب کارهای سنجشی راه اندازی گردید. گزارش اونیم ناصرزاده. таҷдиду бунёди зеристгоҳҳои нав васлу насби дастгоҳу таҷҳизотҳои муосири барқӣ марҳила ба марҳила коҳиш ёфтани талафоти нерӯи барқ ва гузаштан ба низоми билингӣ дар самти истифодаи самараноки нерӯи барқ аз дастовардҳои муҳими соҳаи энергетика дар шаҳри кулоб ба ҳисоб меравад ки сарчашмаи асосии чунин пешравиҳо аз пойдории истиқлоли давлатӣ сарчашма мегирад. метавон гуфт ки дар натиҷаи ба роҳ мондани корҳои назоративу санҷишӣ ошкор гардидани норасогиҳо пешниҳоди дастурҳои тавсиявӣ татбиқи чорабиниҳои оммафаҳмонӣ ва иҷрои дигар ҳадафҳои масъулон ҷиҳати расидан ба нишондодҳои беҳтари соҳа мусоидат менамояд. ин навбат дар шаҳри кулоб аз ҷониби намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи кулоб чунин корҳои санҷишиву назоратӣ ва фаҳмондадиҳӣ баргузор карда шуд. натиҷаи корҳои санҷишӣ муайян сохт ки дар баробари пешравиҳо дар фаъолияти кормандони шабакаҳои барқи шаҳри кулоб инчунин як қатор норасогиву камбудиҳо низ ошкор гардиданд. аз ҷумла дар баъзе аз мавзеъҳои аҳолинишин риоя нагардидани ҳолати таъминоти бехатарӣ дар ҳудуди трансформаторҳо, васлу насби нодурусти ноқилҳо, дар ҳавлии истиқоматии сокинон ҷой доштани сутунпояҳои хатҳои барқи ҳавоӣ ки дар ҳолати хатарнок ва наздик ба боми хонаҳо қарор доштани ноқилҳо бе василаҳои муҳофизатшаванда ва дигар мушкилоти техникӣ дар самти таъминот ва истифодаи нерӯи барқ ошкор ва муайян гардида нисбати масъулон санадҳо тартиб дода барои ҳарчи зудтар бартараф кардани норасогиҳои ҷой дошта дастуру супоришҳо дода шуд. вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати коҳиш додани талафоти нерӯи барқ, пешгирии қоидавайронкуниҳо ва таъмини истифодаи мақсадноку самараноки нерӯи барқ аз ҷониби мутахассисон дар дукону бозорҳо ва дигар марказҳои хизматрасонӣ ва савдои шаҳри кулоб корҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ баргузор карда шуд. тақвият бахшидани чорабиниҳои оммафаҳмонӣ ва дигар чораҳои амалӣ то кунун натиҷаҳои мусбиро дар ин самт ба бор овардааст. дар асоси нақшаи кории раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи кулоб аз тарафи мутахассисон оиди омодагӣ ба давраи тирамӯ зимистони солҳои 2025-2026 дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи
шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб омодагии таҷҳизотҳои барқӣ ва хатҳои барқӣ зеристгоҳҳои барқӣ санҷида шуд. Муайян гардид, ки нақша чорабинҳои давраи тирамоз имсонгузаронӣ дар филиали ҷамъияти савомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб аз 13 банд иборат буда, дар ҳолати имрӯза 46% иҷро гардида, 10% дигар дар ҳолати иҷрогардӣ мебошад. бино ба сабаби таъмин набудани маводҳо корҳои боқимонда иҷро нагардидааст. ҳадафи асосии гузаронидани корҳои санҷишиву назоратӣ таъмини шаффофият дар самти фаъолияти масъулони шабакаҳои тақсимоти барқ, истифодаи самаранок ва пардохти маблағи барқи истифодашуда аз ҷониби муштариён, инчунин ба маротиб коҳиш додани талафоти нерӯи барқ буда, оянда низ чунин тадбирҳо идома дода мешаванд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. истифодаи самараноку сарфакоронаи нерӯи барқ аз маданияти истифодабарӣ, риояи талаботи қонун вобаста буда, ин омил ҷиҳати тақвияти фаъолияти шабакаҳои барқӣ мусоидат менамояд. новобаста аз корҳои фаҳмондадиҳӣ, таъини ҷазо нисбати шахсони ба камбудӣ роҳ дода, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Гулистон ҳолатҳои бе гирифтани иҷозатнома ва шарти техникӣ, пайвасти барқ, риоя накардани талаботи бехатарӣ, беаҳамиятии масъулони шабакаҳои интиқоли барқи Гулистон дар нигоҳдории зеристгоҳҳои барқӣ ошкор карда шуд. гузориш дар ин хусус. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри таъмини аҳолӣ бо барқ, кору фаъолияти иншооти маъмурӣ, хизматрасонӣ, корхонаҳои саноатӣ тамоми имконияту зарфияти лозима истифода бурда шуда, бо бунёди нерӯгоҳҳои барқи обид, таҷдиди иқтидорҳои мавҷуда, кашидани хати барқ ба истифода додани зеристгоҳҳои нави барқӣ, таъминоти барқ беҳтар гардид. ва ин аҳолӣ, корхонаҳои саноатӣ, истифодабарандагони барқро бояд водор намояд, ки дар истифодаи дуруст, пешгирӣ аз талафоти нерӯ масъулиятнок бошанд. аз тарафи кормандону мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд муайян карда шуд, ки дар кӯчаи ба номи Аминҷон Шукӯҳӣ, ҷамоати деҳоти ба номи Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз тарафи шаҳрванд Каримҷон Каримов трансформатор барои истифодаи барқ дар манзили истихоматиаш шинонида, бе шарти техникӣ, риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ, бе иҷозатномаи раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ минтақаи Суғд аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пайваст карда шудааст. трансформатори шахсӣ аз инҷа ё 8 нафар ё 10 нафар аз ин одам ҳисоби барқ мегиранд. аз ҳисобкунӣ ки барқи ино тар шуда, аз они ҳама виёҳо чироғ мегиранд, ҳисоби барқиша истифода мебаранд. ҳамзамон дар кӯчаҳои ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмон ноқилҳои барқӣ, хати ҳавоӣ мувофиқи меъёру талабот пайваст карда нашуда, барои таъмини аҳолӣ марказҳои хизматрасонӣ, коргоҳҳои истеҳсолӣ дар симчӯбҳои барқӣ то 28 адад ноқилҳои интиқоли барқ пайваст шуданд, ки ҳам серборӣ, инчунин эҳтимолияти ҳодисаҳои нохушро зиёд менамояд. баҳри мувофиқи талабот пайваст кардани хатҳои барқӣ, ислоҳи камбудиҳо аз ҷониби кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ минтақаи Суғд ва масъулини шабакаҳои барқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муҳлат дода шуд. яке аз ҳамтҳои асосии фаъолияти кормандони шабакаҳои барқ ин рӯзҳо бояд омодагӣ ба давраи терамоҳу зимистон бошад, вале дар зеристгоҳи барқи 110-35-6 киловолтии Дарғод воқеъ дар шаҳри Гулистон, ки нигоҳдории ҳолати техникӣ, назорати он ба дӯши масъулини шабакаҳои интиқоли барқи Гулистон аст, чорво баста нигоҳдорӣ намуданд, ки ин вайрон намудани қоидаҳои бехатарӣ, нигоҳдории дастгоҳу таҷҳизоти барқӣ аст. тариқи зеристгоҳи барқи як қисмати шаҳри Гулистон, минтақаҳои сайёҳӣ, ҳамчунин сокинони ҷамоати деҳоти Сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо барқ таъмин мегарданд. ва чунин беаҳамиятӣ дар нигоҳдории иншооти энергетикӣ дар Ғод соли равон маротиби дуюм аст. дар сурати ҳодисаи нохуш ба иншооти энергетикӣ зарари калон мерасад. вобаста ба ин ҳолат нисбати шахсони масъул санади ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. таъкид бояд намуд, ки аз тарафи кормандону мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд дар фаъолияти шабакаҳои барқии шаҳру ноҳияҳои Гулистон, Истиқлол, Бобоҷон Ғафуров, Конибодом, Исфара, Ашт, ноҳияи Масчо дар давоми 8 моҳи соли равон 14 миллиону 442 ҳазору 308 киловатт-соат нерӯи барқ ва маблағи 3 миллиону 867 ҳазору 417 сомонӣ изофанависӣ ошкор карда шудааст. ва боз корҳои назоратию фаҳмондадиҳӣ идома дорад. вусъати ободонӣ дар маҳал дар дораи тадбирҳои созандагӣ имрӯзҳо бо саҳми сокинон дар ҷамоати деҳоти Далёни ноҳияи Деваштиш роҳҳои маҳаллӣ мунфарж мегарданд. таваҷҷӯҳ намоед.
корҳои ободонию созандагӣ ва аз ҷумла мунфашкунии роҳҳои калони нақлиётгарди аҳамияти байналмилалии ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта имрӯз низ бо истифода аз рӯзҳои мусоиди фасли тирамоҳ дар ноҳияи девашчич идомаи ибратбахш дорад. зиёда аз 2 километри роҳҳои байни гузару кӯчаҳо мунфарши асосӣ гардонида шуд. иқдоми бунёди роҳҳои обод дар доираи истиқбол аз ҷашни фархондаи миллат 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бо харҷи зиёда аз 1 миллион сомонӣ амалӣ гардида тӯҳфаи арзишманд ба сокинони деҳаи далёни поён шуморида мешавад. тавре маълум аст дар маъракаи бузурги созандагии ҷашнӣ пиру барнои деҳа ва ҷавонони ташаббускор фаъолона ширкат варзида роҳи аҳамияти маҳаллӣ доштаро тибқи талаботи меъёрҳои роҳсозӣ ободу зебо гардонида истодаанд. зеро ба таъкиди сокинон пас аз бунёди ҳавлию хонаҳои нав дар маҳалли навбунёд сохтани роҳҳои калони нақлиётгард ва таҷдиди куллии он ба миён омад. илова бар ин дар назар аст ки баъди пурра ба истифода додани роҳи навбунёд аҳолии маҳалла азми чароғонсозии ду канори роҳи калони нақлиётгард ро пешаи фаъолияти минбаъда қарор доданд. хурсандиовар аст ки имсол дар ноҳияи деваштич аксарияти роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дошта бо кӯмаку дастгириҳо ва маблағгузориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аҳолии созандаю ободкор мунфарши асосӣ гардонида ҳамчун тӯҳфаи арзишманд ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ пешкаш гардонида мешавад. ҷиҳати беҳтар намудани инфраструктураи роҳу нақлиёт ва омодагиҳо ба давраи тирамоҳу зимистон дар роҳи айни кӯҳистони Мастчоҳ корҳои васеъи таъмиру нигоҳдорӣ ва тахту ҳамворкунӣ амалӣ гарда истодааст. гузориш дар ин хусус ба иттилои масъулини муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи айнӣ танҳо дар соли ҷорӣ зиёда аз 40 километр роҳҳо тахту ҳамвор ва қисман навсозӣ карда мешаванд. ҳадафи асосӣ аз ин иқдом беҳтар намудани шароити равои мардум, таъмини амнияти нақлиёт ва фароҳам овардани имкониятҳои беҳтар барои ҳаракат дар шароити тирамоҳ зимистон мебошад. дар қитъаҳои гуногуни роҳ гурӯҳҳои кории муассиса бо истифода аз техникаҳои зарурӣ фаъолона машғули кор буда, ҳамзамон бо тахту ҳамворкунии корҳои иловагӣ низ аз қабили тоза кардани ҷӯйборҳо ва таъмири қисмҳои осебдида ба роҳ монда шудаанд. бо назардошти аҳамияти ин масир техникаҳои роҳсозии муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ низ ҷалб гардиданд. дар қитъаҳои аз 35 то 55 роҳ роҳсозон фаъолона кор карда истода, махсусан дар қитъаҳои осебпазири 35 то 42 корҳои таъмиру барқарорсозӣ бо суръат идома доранд. масъулин изҳор медоранд ки то поёни мавсим ният доранд ҳамаи корҳоро бо сифати баланд анҷом дода тамоми қитъаҳои осебпазирро пурра барқарор намоянд. ин тадбирҳо ба сокинони ноҳияи айнӣ ва кӯҳистони Мастчоҳ имкон медиҳад ки дар мавсими сармо бо шароити беҳтари нақлиётӣ дастрасӣ пайдо кунанд. тибқи мушоҳидаҳои сокинон, ҳамарӯза аз ин роҳ воситаҳои нақлиёти гаронвазн бо борҳои зиёдатӣ ҳаракат мекунанд ки аз меъёр зиёд будани вазн ба фарсудашавии роҳу пулҳо оварда мерасонад. дар ноҳияи Рошқалла дар асоси барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия барои солҳои 2021-2025 бунёди 92 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст ки корҳо дар ин самт ҷараён дорад. ноҳияи Рошқаллаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар баробари дигар минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои муҳими соҳибистиқлолӣ ноил гардида, имрӯзҳо рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳия барҳало мушоҳида мегардад. дар давоми 3 соли охир дар заминаи барномаи рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳия аз ҳисоби сарчашмаҳои маблағгузорӣ барои бунёду барқарорсозии иншоот беш аз 162 миллион сомонӣ ҷудо гардидааст. дар ин росто дар самти сохмон ва меъмории ноҳияи Рошқалла корҳои зиёди созандагӣ рӯй кор оварда шуда, на танҳо дар маркази ноҳия, балки дар дигар деҳаҳои ноҳия иншооти ҳаётан муосир қомат афрохта зиндагии мардум комилан беҳтар шуда истодааст. бахшида ба 35-солаги истифодаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рошқалла 206 банд ба нақша гирифта шудааст ки ба олати моҳи августи соли ҷорӣ 129 банд иҷро гардида, дар 26 банд дигар корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар самти ноил гардидан ба ҳадафҳои олии кишвар дар ҷодаи саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва ноил шудан ба истиқлолияти энергетикӣ дар зарфи 34 соли соҳибдавлатӣ дар ноҳияи Рошқалла як қатор коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба истифода дода шуданд ки ин омил ба беҳбуд ёфтани сату сифати некоавлии сокинони маҳаллӣ такони нав бахшид. бунёди корхонаи бузурги кашмирии Помир ки ба коркарди муоинаи бузи маҳаллӣ сарукор дорад
мебошад, як дастоварди саноатӣ дар ноҳия маҳсуб ёфта, аллакай маҳсулоти истеҳсол намудааш барои фурӯш дар бозори ҷаҳонӣ пешниҳод гардидааст. соли ҷорӣ мавриди истифода қарор гирифтани парки технологӣ дар ноҳияи Рошқала як дастоварди азим маҳсуб ёфта, дар заминаи он 6 коргоҳи истеҳсолӣ аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли тирезаҳои пластикӣ, коркарди меваю сабзавоти хушк ва бандубаст, коргоҳи табу нашр ва маҳсулоти полиграфӣ, коркард ва бандубасти маҳсулоти кишоварзӣ, қаннодӣ ва истеҳсоли маҳсулоти бетонӣ ба фаъолият оғоз намуданд. бо ба истифода дода шудани ин коргоҳи истеҳсолӣ ҷойҳои нави корӣ барои сокинони маҳаллӣ таъмин гардида, бунёди худи иншоот ба симои зоҳирии ноҳия ҳусни дигарро зам намуд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи Рошқала, ахбор. хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳун ҳар қитъа замини корамро самараноку оқилона истифода намуда дар он зироату сабзавоти гуногуни кишоварзиро кишту парвариш мекунанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар таъмини амнияти оздухавории сокинон, кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳун аз тамоми имкониятҳои мавҷуда ба таври васеъ истифода намуда майдонҳои васеъу наздиҳавлигиро самаранок ба кор мебаранд. аҳли заҳмати ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия имсол дар масоҳати 2164 гектар кишти зироату сабзавотро ба роҳ монда аз он ҳосили дилхоҳ бардоштаанд. дар кишти такрорӣ бошад дар майдони 400 гектар тухмии хушсифати сабзиро кишт карданд ки ҳоло нашъунамои хуб дошта хоҷагидорон мақсад доранд рӯзҳои наздик ба ҷамъоварии ҳосили он оғоз намоянд. мо дар хоҷагии деҳқонӣ аслан қарор дорем. дар 2 гектараш сабзӣ коридаем. 10 рӯз баъд сабзиро ҷамъоварӣ мекунем. ҳосили хуб медиҳад. дар 1 сол 3 кишт ҷамъоварӣ мекунем. хеле мегум ҳосил метиҳад. уеша ки ҷамъ менем, уеша захира менем, уеша ки ба шаҳрҳо равон менем. қисматша дар хона захира менем. ҳар кас ки меҳнат кунад ҳосили хуб мегирад. мо сокинони ҳамин деҳот зиндагимон ҳамин кишту кор аст. иқлими мусоиди минтақа, гирифтани ҳосили фаровон ва ба ин васила беҳтар гардидани вазъи иқтисодии хонаводагӣ сокинону кишоварзони ноҳияро ҳавасманд гардонидааст, то мазраъҳои дар ихтиёр доштаро мақсаднок истифода намуда сатҳи рӯзгорашонро беҳтар намоянд. меҳнаткашони ноҳияи ҷайҳун ки дар парвариши меваҳои ситрусӣ аз ҷумла лимӯ таҷрибаи ғанӣ доранд, имсол низ натиҷаи меҳнаташон хуб ба назар мерасад. баҳром хомушов сокини ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия аз қабили лимӯпарварони ин минтақа буда тавонистааст дар натиҷаи меҳнати содиқона ба замин дар самти ситруспарварӣ муваффақ гардад. соли 2019 ба хотири рушди соҳаи ситруспарварӣ ва ноил шудан ба натиҷаҳои меҳнатӣ дар масоҳати 10 сотиқ замини назди ҳавлигӣ гармхона бунёд намудаву дар он парвариши лимӯро ба роҳ мондааст ки аллакай ниҳолон ғарқи ҳосиланд ва таври худи ӯ зикр дошт ҳамасола аз 450 то 500 центнери ҳосил ҷамъоварӣ менамояд. ситруспарварӣ ки аз бахшҳои сердаромади соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад, сокинони ноҳияи ҷайҳун баробари истифодаи заминҳои корам ба ин самт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. тибқи иттилоъ дар ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия масоҳати умумии гармхонаҳо 55 гектарро ташкил дода соласол вобаста ба имконот майдони онро васеъ менамоянд. замини ҳавлигимон 20 сотиқ мебошад. дар ҳамин 15 сотиқ гармхона лимон дорем. меҳнат ки мегиред, ҳар сол меҳнат менем, 7 тон 8 тон мегирем. бо солидор менем, қурғанда душам беда. меҳнат ки ҳосил хуб мегирем. аз фаровонии ҳосили лимӯ дар гармхонаҳои ин ҷамоати деҳот гуфтан мумкин аст ки лимӯпарварон қоидаҳои агротехникаи парвариши ин нави меваро ба таври дуруст ба роҳ мондаву ҳадафи асосияшон ба гирифтани ҳосили дилхоҳ равона гардидааст. шозода самандар, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои саривақт ва беталаб ҷамъоварӣ кардани ҳосили пахта, вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба ҷашни истиқлоли давлатӣ ва шиносоӣ аз раванди бунёди корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ дар шаҳри Левакан масъулини вилояти Хатлон бо кишоварзону соҳибкорон вохӯрӣ анҷом доданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус.
кишоварзони шаҳри левакан имсол дар майдони 1030 гектар кишти пунбадона гузаронида бо заҳмати аҳлона ва истифодаи дурусти агротехникаи парвариш тавонистанд ин мавсим ҳосили фаровон ба даст оранд. Дар ин рӯз роҳбарияти вилояти Хатлон аз хоҷагии деҳқонии бобои Искандар ки самти асосияш пахтакорӣ мебошад дидан намуданд. Хоҷагии мазкур дорои зиёда аз 6 гектар замин буда дар он саҳмдорон ба пахтакорӣ машғуланд ва аллакай дар чиниши аввал тавонистанд аз ҳар 1 гектар замин то 23 сентнер ҳосил ҷамъоварӣ намоянд. кишоварзони шаҳр имсол аз аввалинҳо шуда дурнамои ҷамъоварии пахтаро дар миқёси вилоят иҷро намуданд ки ин беш аз 102%-ро ташкил медиҳад. имсол хоҷагиҳои деҳқонӣ дар шаҳри Леваканд 2300 тонна пахта ба нуқтаҳои қабул равона карда бо заҳмати аҳлона дурнамои пешбинишударо барзиёд иҷро намуданд. хоҷагидорони шаҳри Леваканд аз шудгор сар карда шудгори босифат сари вақтӣ коркардои агротехникаро сари вақт кардан, техникаҳои хисиват киш кардан, бо олимо ҳам корӣ кардан, мо ба ҳамин муваффақиятҳо расидем. таъкид карда шуд ки баҳри беталаф ҷамъоварӣ намудани ин ашёи пурқимати стратегӣ ва сари вақт равона кардани он ба корхонаҳои коркард чораҳои зарурӣ андешида шавад то дастранҷи деҳқонон пурра ҷамъоварӣ гардад, зеро ҳосили имсолаи пахта дар хоҷагиҳои деҳқонӣ фаровон буда дар натиҷаи сари вақт ҷамъоварӣ намудани он деҳқонон метавонанд фоидаи хуб ба даст оранд. тибқи иттилоъ дар шаҳри Левакан 6 корхонаи коркарди пахта фаъолият менамояд ки ҳамарӯза ба онҳо дастранҷи деҳқонон ворид ва коркард карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Абдуллоҷон дар шаҳри Левакан аз калонтарин корхонаҳои коркарди пахта мебошад ки дар он беш аз 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардиданд. тибқи иттилои масъулин иқтидори истеҳсолии ин корхона дар як сол беш аз 10 000 тонна ашёи хуми саноатӣ мебошад ки дар баробари таъмини бозори дохилӣ бо ин ашёи хуми саноатӣ ҳамзамон ба давлатҳои хориҷ низ содирот карда мешавад. бо мақсади қадршиносӣ аз заҳмати деҳқонон баҳри иҷрои саривақтии дурнамои истеҳсолӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Леваканд як зумра фаъолон ва пешсафони соҳа бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо ҳавасманд гардонида шуданд. маврид ба зикр аст ки дар шаҳри Леваканд ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ идома дошта аллакай то ин замон якчанд адади онҳо мавриди истифода қарор гирифта дар татбиқи яке аз ҳадафҳои миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар заминагузор мебошад. ҳамзамон масъулин аз рафти корҳои сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хусрав сохтмон ки самти фаъолияташ ба истеҳсоли хишти пухта ва хишти сабук равона мегардад дидан намуданд. гуфта шуд ки иқтидори истеҳсолии корхона 60 000 дона хишт дар як шабонарӯз буда метавонад дар таъмини иншоотҳои бунёдшаванда бо масолиҳи хушсифати сохтмонӣ саҳми муҳим гузорад. иқтидори истеҳсоли ҳамин корхонаи хишт дар як шабонарӯз аз 60 то 70 000 дар як сол 21 миллион хишт дар назар дорем ки ҳамин истеҳсолотро ба пеш кунем. нақшаи дуюми мо як коргоҳи нави дига коргоҳи истеҳсолии хишти сабук газоблок овардаем, ҳамаи таҷҳизоташ аллакай овардем, ҳамин ба қарибӣ насб кардани онро сар мекунем. бояд гуфт ки ҳадафи асосии саноатикунонии кишвар ки бо ташаббус ва роҳнамоиҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мегардад, ин ба хотири таъмини истиқлолияти иқтисодӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани иқтидори иқтисодиву содиротии кишвар мебошад. таваҷҷӯҳи хоса ба рушди соҳаи саноат имкон медиҳад ки захираҳои табиӣ самаранок истифода гардида маҳсулоти ватанӣ бо сифати баланд истеҳсол ва ба бозорҳои дохил ва хориҷ пешниҳод шаванд. дар баробари ин саноатикунонӣ барои кам кардани вобастагии иқтисод аз воридот, тақвияти амнияти энергетикӣ ва ба таҳкими қувваи истеҳсолии давлат мусоидат мекунад. Саидшои Муродалӣ, Искандари Саид, шаҳри Леваканд, Ахбор. дар шаҳри Бустон бо мақсади татбиқи ҳамаҷонибаи ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар бунёди коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ идома дорад. ҳоло дар шаҳр 60 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ фаъолият доранд ки асосан молу маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашударо истеҳсол менамоянд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор.
زیاد نمودن حجم محصولات، تامین رقابتناکی تشکیل جایهای کاری، تهیه عاملهای هوسمندگردانی برای جلب سرمایه، تأسیس کلاسترهای صنعتی و بنیاد کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی از جمله وظیفه‌هایی است که در برنامه صنعتی‌کنانی با سرعت کشور درج گردیده است. با اجرای پوره این وظیفه‌ها تاجیکستان از کشوری تولید کننده اشیاء خام به استحصال کننده محصولات نهایی تبدیل می‌یابد. با این مقصد در شهر بوستان کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی بنیاد گردیده مجموع محصولات صنعتی زیاد می‌شود. در زیاد گردیدن حجم محصولات صنعتی حصه کارخانه استحصال پروفیل و قبرهای متالی جمعیت دارای مسئولیت محدود گنجافر که از سال 2022 اینجانی فعالیت دارد نظررس میباشد. کارخانه با سهمگذاری صاحبکاران وطنی به کار درآورده شده دارای دستگاه‌های معاصر استحصالی است و امکان دارد در یک ماه 350 تن محصولات تیار را پیشنهاد خریداران نماید. حالا در این کارخانه 30 نمودی پروفیل و 20 نمودی قبرهای متالی استحصال کرده می شود و نزدیک 30 نفر ساکنان محلی با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. در جمعیت دارای مسئولیت محدود تاجفلیز باشد استحصال میخ و میخ پیچان به راه مانده شده است. کارخانه میتواند در یک ماه تا 600 تن متال را کارکرد نموده بیشتر از 200 نمودی میخ و میخ پیچان استحصال نماید. در گذشته اساساً میخ و میخ پیچان به کشور ما از خارج وارد می‌گردید و با نظرداشت تامین طلبات بازار داخلی سال 2019 کارخانه تاجفلیز به کار درآورده شد. کارخانه با معاصرترین خط استحصالی از شرکت‌های معروف جهانی تامین بوده محصولات با صفت را با نظرداشت طلبات و استانداردهای بین‌المللی استحصال می‌نماید. محصولات ما استحصال می‌کنیم که به روسیه صادرات می‌شود. حاضر باز یک چند شرطنامه کرده صادرات که با صادرات کنیم. حاضرش به میخ پیچان و میخ خودش استحصال کرده استفاده سیم داریم. سیمایی که برای اپالفت استفاده می‌برند. سیمایی که برای دیگر برای ساختمانی استفاده می‌برند این چیزا استحصال کرده استفاده و آینده نقشه داریم که با زبان روسی که تدریس است برای دیپسا کردن دیگر چیز این هم راه ماندنی نقشه داره برای که واردات عوض کننده این چیزا هست ما حرکت کرده استفاده که واردات عوض کننده را بسیارتر استحصال کنیم. حالا در شهر بوستون 60 کارگاه و کارخانه صنعتی به استحصال آرد، روغن رستنی، کنسروی میوه و سبزوات، ریخته پولادی، شیفر، خیشت، قبرهای متالی، ازبستی و پلاستیکی، پروفیل‌های گوناگون، آرماتورا، خلطه‌های پلی‌اتیلنی، کاغذی، میخ، سنگ‌های آرایشی، رنگ‌های ساختمانی، پایه‌افزال، مصنوعات زرگری و دیگر نمودی مال و محصولات مشغول می‌باشند. بنا به معلومات مسئولان در دوام 8 ماه سال روان در شهر بوستان با سهم صاحبکاران محلی 6 کارگاه و کارخانه نوی صنعتی به کار درآورده شده. در این دوره حجم استحصالات به 586 میلیون سومانی برابر گردید. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، شهر بوستان، اخبار. در زمینه سیاست سازنده و بنیادکارانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در کشور ساختمان و تجدید هزارها انشاءات تعیینات گوناگون با مرام جریان دارد. ضمناً مسئله استواری بنا و انشاءات تحت توجه مسئولان ساحه قرار داشتند. در این زمینه آزمایشگاه سنجش مخزوطون‌ها در نزد کمیته معماری و ساختمان عمل می‌کند. شرح بیشتری موضوع در تهیه همکارانمون. تأمین مستحکمی به خطری و استواری بنا و انشاءات خصوصا بناهای استقامتی که در منطقه های خاکهایشان فرونشین بنیاد می‌گردند امری ضروری دانسته می شود. یکی از چنین چاره‌بینی‌هایی که با اعتمادی و مستحکمی بناهای بلند آشیانه را تأمین می‌نماید این مخزوطون‌های آهن و بتونی می‌باشند. کتاب‌آوری ته‌کرسی بنا و انشاءات را در خاک‌های فرونشین دوچند می‌نماید. تجهیزات معاصر و دقیق آزمایشگاه سنجش مخزوطون و اساسهای بنا و انشاءات کارخانه واحد دولتی تشخیصگر ریاست اکسپرتیز دولتی غیر اداروی حجت‌های لایحه‌ای شهرسازی کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان این نوبت در میدان بنیاد بینای بلند آشیانه‌ها عبارت از 5 قسم و مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی در کوچه عینی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه تحت فشار گذاشته شد. کارخانه واحد دولتی تشخیصگر ریاست اکسپرتیز دولتی آزمایشگاه تشکیل شده
айни ҳол озмоиш дар мехсутун гузаронида мешавад. Борбардории як мехсутун 900 тонн, санҷиши мо оғоз мегардад аз 90 тонн то 900 тонн мерасад. пеш аз ҳама санҷиш нишон дода метавонад қобилияти борбардории мехсутунро ки тибқи меъёрҳои қоидаҳои сохтмони ҷумҳурии Тоҷикистон иҷро гардидааст ва пас аз он ҳуҷҷате дода мешавад ки иншооте ки аз ҷониби фармоишгар яъне ҷедмм меҳмансоз иҷро гардидааст ба тамоми меъёрҳои қоидаҳои сохтмони ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯ мебошад. фаъолияти озмоишгоҳ ки дастоварди муҳим дар бахши меъморию шаҳрсозӣ дониста мешавад бо мақсади баҳодиҳии риояи меъёри қоидаҳои шаҳрсозӣ, регламентҳои техникӣ, сифати корҳои сохтмонӣ, мавод ва маснуоти сохтмонӣ, инчунин дигар санадҳои қонунгузории шаҳрсозӣ дар бино ва иншооти сохташаванда бо мақсади таъмини тобоварии бинову иншоот рӯйдаст гирифта шуд. сохтмони иншоотҳои баландошона иборат аз 5 блок бо ошонанокии 16 то 22 ва бо фарогирии марказҳои хизматрасонӣ ва таваққуфгоҳҳои зеризаминӣ дар кӯчаи айнии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе идома дорад. мо талош дорем ки бо истифода аз санҷиши устувории мехсутунҳо мустаҳкамии биноҳоро таъмин кунем то барои шаҳрвандон садсолаҳо хизмат намояд. тибқи таҳлили коршиносон ва аз рӯи меъёрҳои пазируфташуда дар минтақаҳои хокҳои фурӯнишин иншооти баландошона бояд бо усули санҷиши мехсутунҳо сохта шавад. аз ҳамин хотир дар асоси дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмоишгоҳи мазкур дар назди Кумитаи меъморӣ ва сохтмон фаъол карда шуд ва имрӯз фаъолияти босамар дорад. бо дарки муҳимияти масъала имрӯз ширкатҳои сохтмоние ки ба бунёди биноҳои баландошона машғуланд ҷиҳати истифодаи таҷҳизоти озмоишгоҳи санҷиши мехсутунҳо ки шарти ҳатмӣ бобати таъмини устувории иншоот мебошад бештар мегардад. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба ҳар оила 2 ҷилд шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ тақдим карда шуд. дастрасии китоби мазкур имконият медиҳад ки аҳли ҷомеа ҷиҳати иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ ки бори аввал соли 2026 доир мегардад роҳ ёбанд. гузориш дар ин хусус. имрӯзҳо Тоҷикистон шоҳиди як иқдоми фарҳангии муҳим ва арзишманд аст. ин ҳам бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тақдим гардидани шоҳномаи безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ ба ҳар як хонадони тоҷик мебошад. тақсими китоби шоҳнома дар заминаи сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат рӯйдаст гирифта шуда то истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳар як оилаи тоҷик дар 2 ҷилд тақдим мегардад. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ки зиёда аз 49195 оила зиндагӣ мекунанд, ин ташаббус бо шукӯҳу шаҳомати хоса амалӣ гардида истодааст. яъне гуфтан мумкин аст ки имрӯз як рӯзи таърихист. ин на танҳо тақсими як китоб аст, балки эҳёи худшиносии миллӣ, поздоштани забон ва адабиёти тоҷик мебошад. шоҳнома ҳамчун ганҷи гаронбаҳои фарҳанги тоҷикии форсӣ акнун дар ҳар хонадони сокинони кишвар ҷойгоҳ пайдо мекунад. шоҳнома на танҳо як осори адабӣ, балки сарчашмаи ифтихори миллӣ, сабақи шуҷоат, ватанпарастӣ ва ахлоқи баланди инсонӣ мебошад. таърихи қаҳрамонони ин китоб ба мисли Рустам, Суҳроб, Заҳок, Ҷамшед ва дигарон имрӯз низ барои насли нав рӯҳбаландкунанда аст. бо ин иқдом ҳукумати кишвар махсусан пешвои миллат собит намуданд ки фарҳанг, таърих ва худшиносии миллӣ дар саргаи сиёсати давлат қарор доранд. шоҳнома имрӯз ба ҳар хонадон мерасад ва ҳар китобе ки кушода мешавад дари дунёи фарҳанг ва ифтихори миллиро боз мекунад. тақсими шоҳасари Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома ба хонадони ҳар як сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад. рӯзи панҷум аст ки ин иқдоми наҷиб дар ноҳияи шаҳри нав ба роҳ монда шуда. сокинон ин тӯҳфаи арзишманди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо хушнудӣ қабул карданд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон.
сокинони ноҳияи шаҳри нав дар баробари дигар мардуми кишвар шоҳасари безаволи устоди суханварон абулқосим фирдавсии шоҳномаро ки ҳамчун тӯҳфаи арзишманди пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳар як оилаи кишвар тақдим гардид бо хушнудӣ қабул карданд. Ин тӯҳфаи арзандаи сарвари мамлакат ба муносибати ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба сокинон тақдим шуд ки боиси хушҳоливу қаноатмандии аҳолии кишвар гардид. хурду калони ноҳияи шаҳри нав низ аз иқдоми камназири пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарфарозанд. имрӯзҳо аз ҷониби масъулини ноҳия тақсими шоҳасари безаволи абулқосим фирдавсӣ идома дорад. ин шоҳасар аз номи сарвари давлат ҳамчун рамзи эҳтирому арҷгузорӣ ба мероси гаронбаҳои гузаштагон ва таърихи пурифтихори халқи тоҷик бо тантана ба ҳар хонадони сокини ноҳия тақдим мегардад. мо аз ин иқдоми ватандӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат изҳори сипос намуда бо қаноатмандӣ иброз менамоем ки ин иқдом барои таҳкими ҳуввияти миллӣ ва ватандӯстиву ватандории ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус ҷавонон мусоидати фаъол хоҳад кард. шоҳнома ин ганҷинаи бузурги фарҳанги миллӣ ва оинаи худшиносӣ буда дар тӯли садсолаҳо ҳамчун рамзи ваҳдат ҳуввият ва нангу номуси миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. тақдими он ба ҳар як хонадони тоҷик аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон на танҳо армоғони фарҳангӣ балки даъват ба худшиносӣ худогоҳӣ ва ифтихор аз таърихи бою рангини халқи тамаддунофари тоҷик аст. гузориши дилшод раҳмонов ва садриддин иброҳимов аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз дар шаҳри душанбе даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман оғоз гардид. ғолибони даври дуюм ки дар маҷмӯъ аз рӯи номинатсияҳои гуногун 509 нафарро ташкил медиҳанд маҳорати худро нишон медиҳанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 509 нафар ғолиби даври дуюм дар даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азиз ман аз рӯи номинатсияҳо дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ, консерваторияи миллии Тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов, коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобоқулов ва осорхонаи миллии Тоҷикистон маҳорати худро нишон медиҳанд. аъзои ҳакамон ҳам барои интихоби беҳтарин иштирокчии озмун саъю талош мекунанд. тибқи низомномаи озмун ғолибони даври якуму дуюм ва омӯзгорони онҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташкилоту муассисаҳо ба таври моддию маънавӣ ҳавасманд гардонида мешаванд. дар даври сеюми озмун омӯзгоре ки шогирди ӯ сазовори шоҳҷоиза ва ё ҷои якум мегардад бо нишони фахрии аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ мешавад. нафаре ки шоҳҷоиза ба даст меорад ва ё аз номинатсияҳои оҳангсозӣ бастакорӣ ҷои якум, дуюм ва сеюмро дар ин давр соҳиб мешавад, пас аз хадми муассисаи олии касбии соҳавӣ ба узвияти иттифоқи композиторони Тоҷикистон пешниҳод мегардад. ман дар даври якум дуюм ҷои намоёнро ишғол кардам ва дар даври финалӣ ман умедворам ки ҷойҳои намоёнро ишғол мекунам. ба ғолибони даври сеюм ва омӯзгорони онҳо тибқи тартиби муқаррар гардида аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоиза ва мукофотпулӣ дода мешавад. ёдовар мешавем ки озмун бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, рушди минбаъдаи малакаву маҳорати касбии онҳо, баландбардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари иҷрокунандагӣ ва эҷоди асарҳои нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар эъмори давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурқановати ниёгон баргузор мегардад. озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри Роғон даври якум ва даври дуюм дар шаҳри Ҳисор бо сатҳи баланд баргузор гардонида шуда имрӯз шогирдони мо дар даври ҷумҳуриявӣ аз номинатсияи навозандагӣ жанри эстрадӣ ва жанри навозандагӣ боз дар жанри анъанавӣ эстрадӣ иштирок доранд ва воқеан ҳам имрӯз боиси ифтихор аст ки бо мақсади баргузор намудаи чунин озмунҳои ҷумҳуриявӣ пеш аз ҳама падидаҳо ва чеҳраҳои нави соҳаи санъат
пайдо гарда баҳри рушду номҳои соҳаи фарҳанг дар сатҳи ҷумҳурӣ хизматҳои содиқона мекунанд. даври сеюми озмуни ҷумҳуриявӣ тоҷикистон ватани азизи ман 25 сентябр оғоз гардида то 30 сентябр идома меёбад. ёдовар мешавем ки 5 октябр дар театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷоизасупории озмун ва галаконсерти иштирокдорон дар назар дошта шудааст. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2019 инҷониб баргузор мегардад. дар китобхонаи миллии тоҷикистон аз ҷониби раёсати академияи миллии илмҳои тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмӣ таҳти унвони ҷойгоҳи маънавӣ ва маърифатии осори ҳофизи Шерозӣ дар фарҳангу забон ва адабиёти ҷаҳон баргузор шуд. гузориш дар ин навбат. имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон аз ҷониби раёсати академияи миллии илмҳои тоҷикистон конференсияи байналмилалии илмӣ таҳти унвони ҷойгоҳи маънавӣ ва маърифатии осори ҳофизи Шерозӣ дар фарҳангу забон ва адабиёти ҷаҳон баргузор гардид. дар кори конференс олимони дохиливу хориҷӣ иштирок намуданд. зимни баргузори чорабинӣ иброз гардид ки арҷгузорӣ ва эҳтиром ба корнамоиҳои фарзандони барӯманди тоҷик ба осори инсонпарваронаи адибону олимони гузаштаи халқи тоҷик тавассути сиёсати фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири тарбияи насли бунёдгузор ва ояндасози миллат баҳри фардои дурахшони кишвари азизамон Тоҷикистон дар замони тантанаи истиқлоли давлатии кишвар вусъати тозае пайдо кардааст. дар ин росто дар сатҳи байналмилалӣ таҷлил намудани 700-солагии ҳофизи Шерозӣ ки аз бузургтарин шоирони ғазалсарои адабиёти тоҷику форс ба шумор меравад, барои муаррифии ин шоири ширинсухани дорои афкори баланди адабию эстетикӣ басо муҳим арзёбӣ мегардад. зикр гардид ки моҳи июни соли ҷорӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи миллии ЮНЕСКО дар Тоҷикистон ва бо ҷалби олимону пажӯҳишгарон, ҳофизшиносон ва аҳли илму фарҳанги ҷаҳон 700-солагии ҳофизи Шерозӣ дар сатҳи баланди илмӣ аз ҷониби ЮНЕСКО дар шаҳри Париж бо иштироки муҳаққиқони зиёда аз 80 кишвари олам таҳти унвони 700 сол бо ҳофиз ҷашн гирифта шуд. инчунин иштирокчиёни конференс дар суханрониҳои хеш нақши ин донишманди бузург ва шоири ғазалсарои форсу тоҷик ҳофизи Шерозиро дар рушду адабиёт ва фарҳанги замонаш муҳим арзёбӣ намуданд. имрӯз дар ҷумҳурии мардумии чин маросими қуръакашии мусобиқаи Qingdao Grand Prix 2025 баргузор гардид. дар натиҷа рақибони ҷудокорони тоҷик дар ин мусобиқа муайян гардид. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 9 ҷудокор муаррифӣ менамоянд. ин мусобиқа аз 26 то 28 сентябр дар шаҳри Циндаои ҷумҳурии мардумии чин доир мешавад. тибқи иттилоъ дар ин мусобиқа 200 ҷудокор аз 26 кишвари олам иштирок менамоянд. аз 28 сентябр то 9 октябри соли равон дар ҷумҳурии Озарбойҷон сеюмин бозиҳои кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ варзишгарони тоҷик низ иштирок менамоянд. шаҳри нафталани ҷумҳурии Озарбойҷон яке аз маконҳои будубоши намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷиҳати иштирок дар сеюмин бозиҳои кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар ин кишвар ҳузур доранд. лозим ба таъкид аст ки сеюмин бозиҳои кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар 8 шаҳри ҷумҳурии Озарбойҷон ба нақша гирифта шудааст ва барои иштирок дар ин мусобиқаи байналмилалӣ имсол аз ҷумҳурии Тоҷикистон наздик ба 210 нафар намояндагон ташриф оварданд, аз ҷумла беш аз 140 нафар варзишгар ва наздик ба 65 нафар мураббиён ва дигар намояндагони масъули соҳа сафарбар гардиданд. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар назар аст ки тибқи нақша аз рӯи 18 намуди варзишгарони тоҷик шарафи миллату давлати худро ҳимоя намоянд ва парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар маросими ифтитоҳи расмии сеюмин бозиҳои кишварҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил чемпиони Осиё оид ба ҷудо Мадина Қурбонзода баланд бардорад. лозим ба таъкид аст ки давоми солҳои охир бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама намудҳои варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намуда варзишгарони тоҷик ба дастовардҳои назаррас ноил гардида истодаанд. ин марҳила яъне бозиҳои
варзиши кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил марҳилаи сифатан нав барои шарафёб гардидани варзишгарони тоҷик ба медалҳои нав ва омодагӣ ба дигар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. Бо итминон метавон гуфт ки ба далели омодагиҳои қатъӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дастаҳое ки ба сеюмин бозиҳои варзишии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба ҷумҳурии Озарбойҷон ташриф оварданд, бо медал ба ватан бармегарданд ва дар ин мусобиқаи бо нуфузи байналмилалӣ шарафи миллату давлати худро ҳимоя менамоянд. Юсуф Ғанизода, Баҳром Аҳмадзода, шаҳри Нафталани ҷумҳурии Озарбойҷон. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи тилоти ахбор. Тансияту хонобод бошед.